Апа, картат ку. Ҳеҷ ку ягон одам медроя, намедроя. Ора ҳеҷ ка намедроя. Салом алайкум, салом. Ку бародарҷоной. Салом алайкум бародарое ки нав дуромаден эфири мода. Хоҳиш мекунам то охира бинен. Боз мо дар пеши ҳами апа қарор дорем. Ятаи лайк монед ки ҳами шитоби ҳами эфири мо паҳн шавад, тезтар бародаро бидроянд бародаро. Мо оз дар пеши ҳами апаам қарор дорем. Мо худи айнояи ҳамадонии нав омадем. Ози дар шаҳри Бостонии Кӯлоб қарор дорем бародаро. Ростига вақти ҳами эфира сар додан баробар дар рақамон занг задестан, интернети ма дар мегафонай. Вақти Вавилонам да телефон мекунан ҳами мардуми эҳтиёҷманд, уже мегафон ай кор меброя ку интернет полни мечаспа. Ва фикрам ки ози соза интернет ку бинависонем бародаро, ҳами ма вообще начаспидестам, гапам хушро омадеста, ку як бинависонем бародарҷоно. Барое ки гапи беҳад муҳимай, хоҳиш мекунам бародаро. Ино оз мо дар пеши ҳами апа қарор дорем. Оз ман ҳамаша мефаҳмонамтон. Аввал ку бисёриҳо бидроянд ки баъд гапа ним мекунам ки бо баъзеш нав дуромагия мега ака чӣ гапай, ака чӣ гапай. Созай. Ана значит соз боша. Ку бародарҷоно имконият чи боша, он лайкотона биҷиқен. Унам се нуқтаара меҷиқи бародар, ӯ боло да лайка меброра, я лайк бимон ки шитоби ҳами видеои мо паҳн шава, ҳами эфири мо. Салом алайкум, салом апай Мафтуна. Тамом соз шида боша бародар. Хоҳиш мекунам баъзеҳошон ҳами вақти эфир дар вақти Вавилон дар занг мезананд. Созен акаҷон. Алҳамдулилло соз, шумо соз хуб иншолло. Соз шида ака. Ана вақти эфир дар вақти занг мезананд, гуфтам ку мечаспа эфир. Барои ҳам бародаро як камтар дига сабр кунед ки ҳами бисёриҳо бидроянд ки вақти ма гап ма мегум, баъд нафарое ки нав медроянд эфирда, баъд бо менависонанд ака чӣ гапай, бо маҷбурам ки ман айстари нав бо вора бифаҳмонам. Барои ҳами ҳама ҷамъ шава, ма бифаҳмонамтон бародаро. Созен акаҷон. Худоро шукр, ҳазор бор шукр. Раҳмат. Худо ҳамаи вақт соз бошем. Ҳозир ку бисёриҳо бидроен иншолло ки уже 78 нафар шидем. Як ақаллан 100 нафар боло шем иншолло ки ана баъд бигем ки чӣ гапай, на ҳозир чӣ хел дидесен ҳами апара, ҳозир ма дар пеши ҳами апаям, ҳозир ма ҳамаша мефаҳмонамтон бародаро. Ба фикрам апара шинохтем. Хубен акаҷон. Апа иҷа саломтон гуфтесем. Зинда бошӣ акам. Салом. Хуб, уже 70 нафар. Иншолло ки як ҳами 30-40 нафар дига бидроя. Баъд чӣ кунем? Шумо чӣ ҳол дорем бародаро? Ҳама каса хубен иншолло, ҳаматон хубен. Хай ки ҷа кадоми ҳами эфири ма дар дуромагиай, и ман медонам подписчики май, как бародари май мисол. Хай кадомиш духтар боша, ранги апа ё хоҳари ман мешава. Иншолло ки уже 15,5 ҳазор боло шид. Бигем ки ранги ҳамаш шидем. Ма дар видеом гуфта будам ки ма дар кор нестай ки 200 ҳазор подписчик дошта бошам, не ки ҳамаш душманам боша ва ҳақоратам кунад. Ма дар ҳами 10-15 ҳазор боша подписчика ма, ин ҳами хел боша. Ранги бародар қатин боша, ба худо ин ҳамиш ма да бастай. Ма гуфти гапҳои монетизатсия мара сум намета ки ма ай лайка, ай просмотри шумо ма мисол ягон даромад дошта бошам. Дар ҷои ғарибӣ да бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша, брат. Иншоалло, иншоалло, ноумед нестем, бародарҷон. Мегам ку шайтон умед, банда ба умед. Салом алейкум, салом, бародарҷон, алейкум салом. Саломат бошӣ. Ҳамнун гап нест, братҷон. Уже 101 нафар шид. Ана, бародарҷоно, хулас ки ин ҳами апае ки дар қафои ман мебинем, бародарҷоно, и апа шавҳар надора, бародаро. Ози ман наворкунӣ ҳами апа омадам, навор шав гирифтам. Хоб, бояд ки як ду рӯз пас навора монтаж карда дар канал партоем. Хоб, бародарҷоно, чӣ хеле ки ин ҳами қафои мада, и апа шавҳар надора, ягон одаме надора ки кӯмакш кунад. Ози ин ҳами карташа ина чӣ кардем, ҳозира шуда кадоми чанд қай метонем, бародарҷоно, мисол маҷбурӣ нест, кадоми чанд қай метонем, ақаллан то видеои ма партофтани ягон сум ҳами апада ҷамъ шидана, ягон қамира ёрдам кунем, ки дар 2-се рӯза зиндагиша пеш бурда битона. И апа худаш оли дар навор фаҳмондагие ки саломатиш хуб нест, ҳами апара ки бирава як ҷо кор куна. Мисол, вақте саломатиш хуб буд, кор мекард, ягон каса намегуфт мара ёрдам бикунен, кор мекард. Ана, кӯмакш кунем, ки ҳами як зиндагиша дам гирад то навора партофтанда. Иншоалло ки бо ман навора партом, ягон сум ёрдамаш мекунад. Ҳами апа мерава, саломатиша ки хуб кард, иншоалло раҳмон худаш кор мекунад. Иҷа биё, дудар. Ина, ин ҳами ҷияна дидем пешимада, ин ҳами ҷиян, иншоалло раҳмон, ки калон шид, ина фаҳмиде, ин ҳами калон шид, иншоалло очаша нигаҳ кар метона. Бо кӣ медонад, ки Худованд ира бо ба кадом чиё мерасонад. Иншоалло ки бо чанд нафари гара кӯмак мекунад, бародарҷоно. Салом, саломат бошӣ, ҳамнон. Гап нест, бираҷон, беҳтарин сухан. Иншоалло кӯмак мекунем, гап нест. Ин ҳами гапа мегӯем, ба Худо, бо дили ман хеле қувват мегирад, ки и хеле шермардо дорем, ба Худо. Иншоалло ки Худованд хайртона қабул мекунад. Апамон карта ҷӯшид, карта номерош чанд буд, апа? 987. 987, бародаро, номерои картаи ҳами апай 987 92 92 44 54. 44 54. Рости гап, ман иҷа да нависонда монда наметавонам, ман эфиру қабисиё намекунам, сарфам намерам. Рости гап, ки иҷа бинависонам, ключ монам, чӣ кунам, наметавонам. Барои ҳамина бо такрор мекунам: 987 буд? 987. 987 92 44 44 54. Хоҳиш мекунам, бародаро, чанд қадаре метонен, мисол, чени чи хитон инами карта да, илтимос, бародарҷона, ами апаҷона, картара мо номерош кати 987 92 44 54, ҳами хел буда, 44 54. Хоҳиш мекунам, ки иншоалло Худо розӣ боша, ман нав навор ма кардам ами апара, ма просто монтаж вақт мегирам. Худо розӣ бошад, 2-се рӯз пас ман монтажи ами апара мепартом, монтажша ман иншоалло мепартом. Просто то ҳамн монтаж кардану партофтани мара чанд сумие ки метонен, як сум ки партои апада бо мерава, як нонша мехара, як хӯрокаша. Иншоалло ки баъд дига бародаро ки видеора тамошо кан, аки эфири ма да ҳами 100 нафар медуроя, намедуроя, медонам ки ӯ қадар ҷамъ намеша, ҳами хуб шавад, 40-50 сум мешавад. Хай, ҳам 2-се рӯза да бирасонаш, мисол, бо хубайда. Салом, як кӯмак кунед. Иншолло, иншолло, ҳами апаҷона як кӯмакш кунем, иншолло ки дар фикраш мешем. Ватсапи ма да бинависоне номерои 987, астағфирулло, 988 54 46 63 бизанен. Ана, ватсапи ма да бинависонен, иншолло ки фикри апаран мебинем. Нависен экран номероша. Мегам, чӣ мехоҳ? Короче, ма ози рақамҳои дигара, рақамҳои ҳами апара карташа як бор гап бугум: 987 чанд, 92 44 54. Короче, номерои картаи апаниё 987 92 44 54. Кадомед ки чанд қадаре метонед бародарҷоно. Ин модар дар як фарзанди маъюб дорад. Шавҳараш 8 сол дар Москва буд, давлениш зад. Ку насиб шикнен акаҷон, чӣ меган? Ватсапи ма да бидроен, иншолло худо розӣ боша. Номи карташ Душанбе Ситиай бародарҷоно. Ина картаи ами апа хичай Душанбе Ситиай. Мегум ку бародарҷоно, ами 1 сумӣ метунед, 10 сумӣ метунед, чени зур аст, мисол чанд қай зуртон мераса бародарҷоно. Хоҳиш мекунам ами апара кӯмакш кунед ки шароитша хай на оз шумо эфир агар дидеста бошен, ман шароити апара худам ина омадам ба чашмои худам дидестам. Ман медонем ки аввал одама мебинам дар чӣ шароитай, баъд ман ӯра ёрдам мекунам. Ин хел не ки ман биём шароити шайма дар соз бошам, ман бигирам видео кунам партомаш. Ва ира бугум ки и апаам маҷбур шидае ки дар экран буброява ай шумо хоҳиш кунанд. Ман метонистам ки оз и апара ами эфир да нишон натам, просто гап занам, не ки чем аё хелда гуфтам нишон натам ки бидонед ки ами соҳиби карта ами апа хичай. Иншолло ки ман видеои праша мепартом. Илтимос акаҷон, ба худо қасам савоб мегирем. Ман гуфтам ку бародарҷон, иншолло ки ами канал ютуби ма дар хизмати ами мардуми тоҷик мона иншоаллоҳу раҳмон. Чанд қай ки ай дасти ма биёя, ман мекунам кӯмак ма. Ин ами апаҷон чӣ дурӯғ бугум, ду моҳ шид ки мара занг задеста. Ин апа шоҳида ба худо. Пеша иди Рамазон буд ки ман гуфтам Рамазон дар миён бекор шам. Ай сабаби ки корам бисёр. Ина бинем бародаро ки оли ма чандта навори дига бояд збор махкам кунам. Вақт намеёбам ба худо бирам. Душанбе да 2 та збор ба махкам карда надорам. Файзобода дорам, Муминобода дорам. Як 4-5 та збор махкам кунӣ дорам. Время нашидестай ки кори худам беҳад бисёра, вақт наёфтам набошад. Дар Душанбе бо чанд кас дига меган касали рӯи ҷога дорем. Просто вақт нест бародарҷоно ки ман бихезам бирам анвора навор кунам. Ман хай кор бори хона дорам. Привет. Алейкум салом. Маълум мешавад. Гап нест, иншоллоҳ раҳмон ҳамин время шава ман мерам ба чашмам мебинамаш. Бояд хабар мегирем, беҳтарин савоба иншоллоҳ хабар мегирем. Барои ҳамин бародарҷоно, оз ина 48 нафарем, 48 нафарем. Агар ҳамин 48 нафар агар зурш бираса 10 сумӣ ақаллан партоя, 100 200 не, 10 сумӣ ки партоя ба худо худаш 480 сомон, қариб 500 сум дар япа ҷамъ мешава. Бо як продукташа мегира, иншолло ки ҳамамон савоб мегирем. Номи фамилияш чӣ меброя? Номи фамилияш чӣ буда? Айман. Сангова Саодат. Ана Сангова Саодат. Ҳаму номерои 987 92 44 54 бизанен. Сангова Саодат меброя бародарҷон. Хоб бародарҷоно, ку апаҷон, ами нафарое ки шуморо тамошо дора, бо худтон як сухан кунед, шумо бо модар ин мисол, бо ё шуморо фаҳмида метавона. Шояд ки баъзеш мара дарк карда натавона, бо шуморо бифаҳма. Ҳамин бародароро ку як салом алейк мекай, бо худтон мефаҳмондем, бо хубтар мешид. Салом алейкум акаҷоно, апаҷоно. Ман шумо хоҳиш дорам дастгирӣ кунем. Ман ҳисоби гурдон варам меёрам, ба зарби таблетка мехӯрам, таблетка дардам кун мешавам, мехезам. Ман хеле падар, модар мурдагӣ, яке биё мара нигоҳ кунам, ёки як кавду дар дошта бошам ки мақсад мара дастгирӣ кунам. Мисол мара зурум омада, ман дар рӯи набаромадам, ман шароит надорам ки мақсад. Бахшиш бародаро, бахшиш бародаро, иншолло ҳамаш хуб мешава апа. Бародаро хоҳиш мекунам як камака кам боша, чанд сумӣ метонем бародарҷоно. Картаи ма да намея, картаи апа да меоя, чанд сумӣ боша. Эфир ма буд мекунам, мерам хонамон мерам. Не ки картаи апа ай хичай, ҳамин маблағ мегузара, мерава синимат мекунам, бо даҳақтон як дуо мекунам иншоллоҳ раҳмон. Як агар ба ҳамин ҷияна як бигем нон ки бихара, шумо дар савоба иншоллоҳ. Номероша закрепить кунам дар экран. Ана мира ма рости гап уқа намефаҳмам, ози беску. Ма уқа соз намефаҳмам бародарҷоно, эфир уқа бисёр кардагӣ нестам. Ана алейкум салом, акай Мамаҷон, зинда бошӣ. Комментарияра киштам чӣ кор кам, ба худам ҳа намефаҳмам. Оз бе бахшиш бародарҷоно, ки ма рости гап намефаҳмам, рости гап. Оз бера чат ина бо ҳуйшид. Ма оқа сарфам намерам. Оз бе куаиҷа боша. Сурати опрос. Ҳамиҷай. Хаем картара ҳами хел мегум бародаро, барое ки ма эфира оқа сарфам намерам. Ма кам эфир мекунам, чӣ хеле хитон медонен. Ма эфир беҳад кам медорам. Ана ози бе 987 номерои картаи ҳами апа 987 ана 92 44 54 987 92 44 54 номерои телефон та такрор кун. Ма рости гап тикток дорам, тикток, инстаграм бигем истифода намебарам бародаро, барое ки мара ютубам безминитая, тикток, инстаграм мегабайт қатияй. Аяму сабаб ма фақат ютуб даям. Канал ма пеш намебарам тиктоки дига чиёра. Набоша ма 1000 та зиёд подписчик доштам. Дар як рӯз 1000 та подписчик ҷамъ кардам, дига надромам далши. Ба пеш. Зинда бош акай Мамаҷон. 49 нафар. Ку бародаро, як бор дигар рақами ҳами апара карташа ма такрор кунам. 987 987 92 44 54. Хоб бародаро, кадомед ки ҳами апада хайри хита мерасонӣ, бо мегӯм ки Аллоҳ ҳами хайрта қабул куна. Гап не, зинда бошӣ. Марк Капитанов. Чи Капитанов. Гап нест, браҷон, зинда бошӣ. Дар ҷое бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат. Ку бародаро, ягон та тами мавзи такрор мекунам, ами комментария дар нависонед ами эфир. Яке ман закрепить карда метавонам дар ами рӯи экран ключ да мондаш метавонам, уқа намефаҳмам. Ку яктат бинависонед амира 987 92 44 54. Ку ягон тат бинависонед, нахоҳ амра ключ монда натонам, бо дига бародаро бибинанд. Барое ки ман уқа эфира бо мегӯм ки намефаҳмам чӣ хел мемонӣ ами рақама дар боло. Номаш чӣ меброя? Номаш ки буд? Сангова Саодат. Ана номаш Сангова Саодат. Ному фамилияш дар ҳами карта меброяд. 987 92 44 54. Ному фамилияш меброяд. Гап нест, апаҷон, зинда бошен. Салом моам ба шумо, апаҷон. Шумо ами апара гуфтестен ё ки ози дар бораш нависонда будем ки шавҳаршон касал, ё ки ӯра дар назар дорем, бародар? Агар ӯра гуфтанӣ бошен, ӯ акае ки гуфтем, ӯ апае ки гуфтем шон касалай, агар ӯра дар назар дошта бошен, ҳеҷ не, нами наворкини омагем, ами шаҳри Кулоб даем. Ози чӣ мекунем насиб боша? Ози ман ракӣ мекунам, мерам, худо розӣ боша. Эй Аллоҳ. Рости гап бародаро, ма ина 42 нафарем ози дар ҳами эфир. Видеое ки последний ма партофтагиам, чӯта просмотраш кам чишидеса, ба ӯ сабабе ки як апай Самарқанд видео обращение ма да када буд, роӣ кабуд ки додарҷон, ҳами видеора буги канал да парто, мара кӯмак кунанд. Рости гап, амура партофтам, ай музикам авторский права қабид, ма ҷошда гирифтам, видеоро удалить кардам. Баъд ай видеоро удалить карданам уже просмотрои ма пони да поён задам. Бародаро, агар имкониятш боша, бародарҷоно, ҳамин видеои ма дар канали ма да бидроен, ҳамин видеома ма лайки монем, ки чтобы бо паҳн шава, ки якантар бо чиш зинда шава просмотраш. Ку иҷа номеро набаромад, нависондине ки Душанбе Ситиай. Душанбе Ситиай карта ба номерои ами апа хича 987 92 44 54. Сангова Саодат буд. Ба номи фамилияи Сангова Саодат меброя бародарҷон. Номерои 987 92 44 54. Хоб. Салом ака. Шумо барои Ютубе доллар аке 47. Гӯш ки бародар. Якумаш ки оз ами апа ду мошин мара файро дора. Мисол бигирем, агар пеши ами апа наём, якумаш мара Тоҷикистон на депортам карда метавона, на мара зада метавона, на ягон гап гуфта. Не ки ами апа мара сухан кард, ма камтар бигем корам бисёр буд. На вақт ҷудо кам пеши омам. Ма да просмотр ба чӣ хотир дар корае ки агар чанд қа видеои ма просмотр зиёд бишава, ами апа да аму қа ёрдам мешава. Ма бидонам агар ки монетизатсияи ма гирён боша, мара сум бита, хай ҳо ма ҷонканӣ кунам ки я ризқи рӯзӣ ма биём просмотр бигирам. Чӣ дурӯғ бугум? Ма монетизатсияи ами чим киштагия ба худо қасам. Ми ягон сум фоида намеёрам да монетизатсияи ами канал ютубам. На ма просмотр ма да вообще чӣ нест. Ба ӯ хотире мегум лайк бимонед ки видео паҳн шава ки ина апа да кӯмак кунанд. Агар и чанд қа просмотри видеош бисёр бигем ки бисёр бигира просмотр видеош, амон қа кӯмак бисёр мекунаниш проблемаш ҳал мешава. Барои наи ай братҷон. Нигаҳ ки братан, номи каналат ранге ки одамое ки видео мекунанд, мепартоянд каналшонда, блогерӣ мекунанд, блогери паси парда, мисол чӣ хел бугум, ай худаш видео намекунав, ҳар видеоро дар каналаш мепартоя, уже 20 000, 30 000 подписчик дора. Канали худ ранге ки ҳам хеле метова ютубе нависондагия. Мега ки бародарҷон, ма ба худо қасам мегум, монетизатсияи ма ягон дирам сум кор намекунад. Ма дар якумаш ки умуман ма дар просмотр лайк муҳимам нестай бародар. Агар умуман лайкам намонӣ, нигашам накунӣ видеома, ин ма дар ягон чи просто ҷонканӣ ма барои яки ма райд роз мисол расход карда омадам, ина апа дар ягон сум ёрдам шава. Ма барои и бародарҷон чӣ мекунам? Ма дар ба худо фарқ надорад, умуман лайкам намонӣ, ма парво надорам. Мисол ту намонӣ, бо як кас дига мемонад. Хоб бародарҷоно, уже 64 нафарем. Фаҳмо. Медонам, иншолло ки бисёре одаме ки хайр мекунад, бисёре. Ина бестен фикр кунед ки чӣ ба як хонаводаи мо, як хеш табори мо дар навор намебирояд, бигӯяд ки мара кӯмакам кунед. Чӣ қадар одам аз зураш меяд ки на хел навор дар мебирояд, мегӯяд бародаро мара кӯмакам бикунед. Мисоли ягон ҳар кас фикри шахсӣ хича, мнен мехича, ба фикри ақидаи ма бародарҷоно, и ягон ҷои айбиш нест. Агар и апа фоҳишагӣ кунад, дуздӣ кунад, ғарӣ кунад, ана ӯ олада мешавад шармандагӣ ҳами дунё, ҳаму дунё. Ира хитон ҳаматон медонем, алҳамдулиллоҳ, ҳамаи мо мусулмонем, и чиза медонем. Не ки и апа ягон миллати гара не, миллати тоҷики хича, миллати мусулмони хича хоҳиш дорад ки мара кӯмакам кунед. И ягон ҷои шарму айбиш нест. Гӯё акаи хича, додари хича, апаи хича, хоҳари хича гуфтесай. И ягон ҷои айбиш нест, ман фикр мекунам. Аки далшиш фикри шумоя бародарҷоно. Ман гуфтам ку бародарҷон, нависонед дар он ватсапи ман, иншолло ки ҳамин время шава. Рости гап ман худам кор бисёр дорам. Хайр ҳаминҷа агар ягон кас агар аями территорияи хонаи мо боша, худаш медонад ки ман рӯз то бегайра ай давудави корам даем. Ман кор бисёр дорам худам, не ки бо вақт ҷудо мекунам ки бирам як эҳтиёҷманда бигем хабар бигирам, ай ҳолиш хабардор шам. Гап нест бародарҷон, ҳами бародарои ғариб ҳамашон бародарои мо, чӣ хел мо дар ҳақшон дуогӯ набошем. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. Фарқ надорад ту дар Россияи, дар Кореяи, дар Германияи, дар Америкаи, дар ҷое ки бошӣ бародарҷон, Аллоҳ ҳамаи муҳоҷирора, баъд мардуме ки дар ҳами ватани азизмон, ай миллати тоҷикмон, мардуми мусулмонмон, ҳамата Аллоҳ нигаҳбон боша бародарҷоно. Ова, иншоаллоҳ. Ҳами апаҷон дуо бита, иншоаллоҳ ки бо чанд проблемаи гатон осон мешава, иншоаллоҳ. Нӯҳсад номеро ма бигина бародар. Номерое ки ма WhatsApp дорам, бидро WhatsApp-и ма да бинависон, баъд уҷа бинависон ки ма номеротон аз эфир гирифта будам ки шитоби бишносам. Уҷа да қариб 200 нафар бигем WhatsApp да, ёзи медорам уже ба ками кам мумкин 10-12 нафар нависондагиай, ма дига намедонам кадомаши. Гап нест бародар, ами гуфти гапҳо сухани нек, ин амиқа гапат худаш я ёрдамай. Уна дидай ки амиқа мо заҳмат мекашем, ай ким ҷо мехезем мием, и апа маҷбур мешава гап зана, баъзеш комментария дар гапҳои безеб менависона. Ин амиқа гапи хуб гуфти бародар, ин амиш худаш як ёрдамай. Ин амиш худаш як ёрдамай. Уже Худованд худаш медона ку дил нията ки там нияти хайр кардан ки дар ин момент мақсад картҳо дар проблемаи мисол, Худованд худаш дили нияти ҳамаи мо шуморо медонад. Кадом иҷа кадом территорияи клубаята? Совхози Назар, ватаншошанс. Совхози Назар ном дорад, акма клуба территорияра уқа сос намедонам рости гап. Совхози Назар. Территорияи Совхози Назар даем бародарҷон. Совхози Назар, ватаншошанс. Биги номерора бародар. 988 ин номерои WhatsApp май. Любое время хайр ҳастам бародарое ки бо эҳтиёҷ ман нестам, просто занг мезанад, аудиовизов ё нависонда, ё голос, ё видеовизов. Қатъи ҳам суҳбат мешава бародарҷон, чӣ ҳол дорӣ гуфта аҳволпурсӣ мекунем. 988 54 46 63 988 54 46 63 WhatsApp-ам да бинависон бародар. Мегум ку бинависон ки ман ҳамун бародаре ки ай эфир номерота гирифта, ман ваям ки мақсад дар байни ӯ қавода ман хита бишиносам да. Алайкум салом. Ай Тоҷикистон, ай шаҳри Кулоб. Модарам ёрдам кунед, шербачаҳо чанд суме дошта бошӣ ёрдам кунед, агар 5 рубла боша меша. Конечно, ами як сомонам сумае ки хайр амиҷа як бачаи майда дорам, мисол ами апа. Агар и апа худ шавҳар медошт, саломатиш хуб мебуд, ҳеҷ вақт мисол наворда намегуфт мора ки ёрдам кунед. Рости гап ман иҷора намедонам. Тарафи дарвозаи ами клуб надромада, ай тарафи Душанбе омадан дар дарвозаи клуб норафта якчанд қай ис дарвоза норафта тарафи даст чап дар заправка мешавад, тарафи дасти рост ресторани Озодӣ буд. Ресторани Озодӣ мешавад, ҳамиҷа медрой, бас Совхози Назар мешавад. Ҳами дарандаем, короче, бародарҷон. Зинда бошӣ бародарҷон, мега иншолло ёрдам мекунем. Ина нигаҳ ки 72 нафара ба Худо, агар ҳами 72 нафар агар 5 сум 10 сум партоя, иншолло ки то навори ма баромадан апа соҳиб ягон сум мешава, мерава я продукташа ози мехара, карташ сума мегира, ягон хӯрокаша мехара. Ман ака эфир кардан набудам, не ки дидам апа дар ин вазъиятай, хостам ки эфир кунам, нахоҳ бо ягон сум ҷамъш нашава, то ма видео монтаж кардана каналам да мондана ягон сум ҷамъ нашава, зиндагиша то ӯчена пеш набара. Иншолло ки меган ку шайтон ноумед, банда ба умед. Ҳеҷ вақт иншолло ноумед нестем, ёрдам мекунем иншолло. Ёрдам мекунем, фаҳмо. Фридум гузашт. Гап нест, акаҷонам, зинда бошӣ. Ин ҳами бародар ки ВКД кардия, зинда бошӣ бародарҷон. Гап нест, Аллоҳ хайрта қабул кунад. Ку апаҷон, ҳамин нафарҳои хайр кунад. Уже чанд нафар партофта, бо партофтесан, ҳамора як дуо ҳамин нафарора. Худоҷон, умри дарозтон бита, тани сиҳатон бита, дили беғамтон бита. Худоҷон, куҷоида бошӣ, Худованд нигаҳтон бидорад. Худо мардуми ғарибию кадоми моро дастгирӣ мекунад. Худоҷон, як бой ба давлатшон кунад, ки мардум айтаи дастон нон бихӯрад. Омин, Аллоҳу акбар, иншоллоҳ. Розӣ боша, ака. Гап нест, Худованд ай шумо ҳам розӣ бошам, бародарҷоно. Ҳамин шумоем, ки дар бари ма, ки мисол видеои маро дастгирӣ мекунед. Агар ҳамин шумо видеои маро дастгирӣ накунед, ай куҷо дигарон мебинанд, кӯмак мекунанд? Ман ай ҳамаи шумо миннатдорам, бародарҷоно. Чӣ гапай, апай? И бародарҷон, бо як бор дига мегӯм, ки и апаҷон, ина мо дар пеш қарор дорем. 2 моҳ шид, ки мара жда доштага, аз сабаби кору борам бисёрай натонистам омада, ина нав пеш омадам. Ин бародар мега, карташамон, номерои карташ, бародарҷон, 987 92 44 54. Ному фамилияш меброяд ҳамунҷа, Сангова Саодат, бародарҷоно. Кунем, мегуфтем Сангова Саодат, бародарҷон, ҳамун картада меброяд, 987 92 44 54, ном фамилияш меброяд, бародарҷон, иншоалло. Баъд хулоса, бародар уҷа савол дода буд, чӣ гапа. Мо омем, ҳами апара навор кардем, уҷа ман навор ма кардам, бародаро. Баъд и апа, хай, шароитша худам ма дидам, озӣ хай камтар вазъият чия. Агар рӯзи 10 сум, 20 сум ки партоем ку, ма боварӣ дорам, уже ядрӯза продукта пулиш меброя, мерава, ай карташ снимать мекуна, бо даҳақтон дуо мекуна. Ҳар як хӯроки хӯрдагиш да, иншоалло, даҳақтон дуо гӯай, иншоалло. 100 рубл жалко нест, конечно, бародарҷон. 100 рубл ягон таймора бой намекуна, не ки охиратмона бой мекуна, иншоалло, боварӣ дорам. Ҳаракат кунем, иншоалло. Бародарои Кулоб ҳамашон мардуми банангу баномуса, иншоалло, ки ҳами кадами шози кулобӣ бошад, ҷо шуда ёрдамша мерасона, иншоалло. Ман боварӣ дорам, бетараф намешава, иншоалло. Ҳами бародаро, худтон фикр кунед, ки ҳами апа, мисол, ай Кулобам боша, мисол, та ай куҷои Тоҷикистони фарқ надорад, ҳамам тоҷикем, ҳамзабонем. Муҳим и ай гап да ҳаммиллат будане, гап даъвое ки ҳама мусулмонем. Чи ҳаста, бародарои узбекзабоне ҳаста дар Тоҷикистон, ки беҳад бародарои хубай. Ман ҳам курсон буд узбекзабон, ҳам хизматон буданд, ман медонам, қатишон бисёр рафтуомад кардем. Панҷ нафара ӯзбеки, конечно. Агар панҷ нафар 100 рубли партоя, уже 500 рубл мешава, бародарҷон. Рост мегӯям, бародар. Апара бугӯ. Инай бародар мегӯяд, ки апара бугӯ, ки мо мурдагӣ нестем, ки апа да майдон мона. Иншолло, ки мақсад мо дабаршем, ҳеҷ вақт чӣ накуна, иншолло. Ҳаста ба номусо бисёр, иншолло, ман бовар дорам. Аку якта нимта беномус пайдо мешава, комментария дар ҳақорат мекуна, чӣ мекуна, ки хеле редко пайдо мешава. Ман медонам, мардуми хум ба худо беҳад баномусанд, мардуми хайрхоҳ, иншолло. Номери картаамон, рости гап, ман як бор гап бигӯм, бародаро, ки тарзи номера дар экран мондан оли наметонам. Хай, бо ягон мефаҳмидагиро оли мепурсем. Ози ман такрор мекунам номерои картара як бори дига. Номерои картаи Душанбе Сити, ҳами апай, Душанбе Сити, 987 92 44 54, 987 92 44 54. Ана Сангова Саодат будам, ба номи фамилияи Сангова Саодат, ами апа хичай, картаи хичай. Хоб, салом алейкум, брат, ай Ҳамадонӣ, ай Ангурбоғ. Гап нестай, алейкум салом. Номерои карташа бугӯ як бори дига. Бародаро ғариб дастгирӣ медонам бародар кияи ҷони як чизае мисол мо любой навор монда мегӯем ки хай муҳоҷиро акм медонем ку дар Россия бигем 3,5 миллион тоҷикае ака ол як барбар шояд бегино депорт кардан роӣ кардан ҳаматон медонем бигзор агар ози 2 миллионам боша бародаро аку 2 миллион дар проблема нестае ку бародаро ҳастанд нафароиш ки ҷои кориш хубае қатъи ман ин ҳар рӯз алоқа мебуроям бародарое ки просто мара ҳамчун блогер мешиносам хеле чӣ намешиносам ватсап ма гирифтагиай ҳамин интернет қатъи аввалпурсӣ мекунад шароити коришон хубай даже баъзеш мега ака ҷои кор беҳад зурай оила ки нағз зура бихе биё қатъи мо кор ки рости гап хай ака ҳозираш дар рафта наметунам номерои картаи ҳамин Душанбе Сити апа ина як борга такрор мекунам барои нафарое ки нав дурумен 987 92 44 54 ина бо як борга такрор мекунам бародаро 987 92 44 54 ана ба номи фамилияи Сангова Саодат мебуроя бародарҷоно. Ман медонам ки мақсад ҳамн бародарое ки коршон хубай дар ғарибиян ман боварӣ дорам ки во кӯмаки худшона мерасонанд. Ҳамин кӯмак мекардиё пашти 70%-ш шояд ки аи зиёд даже ай ҳами бигем ки ғарибӣ ёрдам мекунанд. Як 30% дигаш бигем ай ҳами дохили ватан. Ака 47 гап нест, зинда бошӣ. Не, и хоно хонои худаш нест бародарҷон. И хоно хонои худаш нест, иҷа квартирай. Биём як бор ҳами нишон тум ҳами бародарое ки ҳамиҷадан. Ма як бор ҳами бародаром ман нишон тум ҳами хонора. Ина бародарҷоно ба сабр тамошо кунед. Ман шароити хонора просто шуморо як бор нишон тум. Бигум тум бародарҷонои ма ки и хоно хонои худшон нестанд. Иҷада просто маҷбурӣ квартира набоша и хоно аварениян. Мумкин нест иҷада зиндагӣ кардан. Не ки аз сабабе ки шароит надоранд, квартираҳои қимат дашта наметавонанд. Ҳаминҷа намедонам 200 сум чанд сум фуромӯш кардам чанд сум гуфт. Мақсад арзон мешинанд. Ин хоно ҳама пони тамом карда. Мегӯй ҳозир чапа мешавад ё соати дигар. Ина бародаро. Дидесен? Ин ҳами хел шароита зиндагӣ кардесанд. Ина бародаро. Чӣ ҷои дурӯғ шава? Ол ман видео кардагием бародаро. Ман видео кардагием иҷара. Иншоаллоҳ мерам ман навора монтаж мекунам, туғрӣ мекунам, каналда мемонам, оли праша бо мебинем бародаро. Ина. Набошаи апара чӣ зуриш омадае ки хеза бигамра ёрдам кунен. Инам хеле шароитае бародарҷонои ман. Ман боварӣ дорам ба худо ку савоби беҳтарин мегирем бародаро. Инам хеле не ҷои нонпазӣ даже надора, пони чапа шидагия бародаро. Ина. Ин ҳами квартираша бародаро. Представить кунед ки ин ҳамиҷада 200 сум гуфт чанд сум 300 сум ам хеле мета квартира мешина. Ин ҳами хонора ина як боро нигаҳ бизана, ака ҳарчира ки вақт гарм шида. Ина як боро нигаҳ бизана, ин ҳами хоно дар болош чап мешава. Хай нафарое ки нав дурумен бародарҷонои ма, оз як борга номерои карташа мегум ина. 987 987 ана 92 44 54 987 92 44 54 ана ҳами рақамҳои картаи Душанбе Сити ҳами апаҷон ай. Ана хоб номерои карташай бародаро Сангова Саодат ҳаму Душанбе Сити шида мебуроя бародаро. Хайнам таи шароит да дигар чӣ кор мекунӣ бародаро? Ман боварӣ дорам иҷа аксарияти мо шумо тоқат карда зиндагӣ карда наметонем. Не ки апай маҷбуриша надора, хона надора. И апа намега ки мара ёрдам кунед ки ман як хона бигирам. И апа мега ҳамин қа ёрдам кунед ки ман ҳадди як саломатӣ ма хуб кунам, мега ягон ошхона да ягон ҷо да мерам фарошай фар надора. Ман кор мекунам, далши зиндагӣ ма пеш мебарам. Ине бародаро. Дидем бародаро. Як борга картара бугум 987 92 44 54 987 92 44 54 Душанбе Сити. Ба ному фамилияи ҳами апа Хичай Сангова Саодат. Ина бародаро, хеле ки нишонтон додам, ин ҳами хел шароит дар зиндагӣ мекунад. Хе чӣ кор кунем бародаро? Эй Аллоҳ шукронат. Барои ҳами бародарҷоно ҳамаи вақт ай Худованд шукр кунем, ки шикаммон серай, танмон сиҳатай, хона дорем. Агар гарчанде хонамон евроремонт ҳам гуфти гапҳо набошад, не ки ҳазорон бор шукр, ки хона дари ай худмон ҳастай, шукр кардан дар кор бародаро. Ин ай апайна ай маҷбурият дар ҳамин хонаи аварени ба нархи арзон квартира шиштагиай. Барои ҳамин ҳамаи вақт шукр гуфтан дар кор бародарҷоно. Як борга аввал картара бугум, баъд комментариётона бихонам бародарҷоно. 987 картаи Душанбе Сити ҳами апа Душанбе Сити 987 92 44 54. Ана ки дальше баъд комментарияро мехонем. Хона надора апа ҷон? Не, не, хона худаш надора, квартира дар ҳамин хоное ки аварен яй полни чапа шидагиай, иҷа да квартира шидагиай бародарҷоно. Иҷа навис як бор. Ман ҳаминҷа чӣ хелӣ кунам? Ман ку кӣ мефаҳмам? Ози бе. Ман ҳаминҷа ку як бор. Чат. Ту ман иҷа чӣ хел? Ҳаминҷа ку навишташ метавонам. Боз бекунам ина чати модератор да бояд. Намида бояд. Яй Фирӯзшоҳ мондем. Боз бародарҷоно як минут бахшиш. Ма акаи ӯ намефаҳмам мақсадами чӣ кардана. Иншолло ёд мегирем. Боз бе. Гап нест акаҷон, чанд суми ки партоенаш ҳичи не бо як чиша мегира. Проблемаша чӣ мекунад бародар? Салом алейкум. Алейкум салом. Исмоил Зафар. Зинда бошӣ бародарҷон. Хай хубиш биё ягон чи нам. Оз ҳамун ҷода телефон тапа. Ку гузашта сумага. Ку обши бин чанд сум инами время ки эфир кем чанд сум бародаро ёрдам кан як бибин. Ки бародарора бигем ки нами қашид. Оз бародар мебинем мегем. Киёзи пеш монда нафаҳмидам апай Усман. Ака ҷавоб те. Ози пештон дай. Кози бибинем, ози нишонтон метем бародаро. Салом алейкум салом. Ози бема чанд сум? Значит, чанд сум бародар? Уш 50 сум мегапа. Чанд сум бошад? Ози чил чандай? Уже чанд сум гузашта? Ӯ ба филм оли я поиск чите уш набуромадай. Ҳичи не бояд ба кам ягон 100 сума гузаштагӣ боша бояд. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон иншоаллоҳу раҳмон ҳамаи вақт ба пеш ай. Тоҷикистон ба пеш буд, ҳаст и мерава ҳамаи вақт ба пеш. Кӯи падели чӣ чикор кард ман нафаҳмидам. Оз бародаро ман ҳамира тарзи чиша биёвам. Открытие сообщения. Ту чӣ хеле ҷа мемонӣ? Ака смс мара нахондӣ? Рости гап не, яъне ки кук ҷода смс. Ака 500 рубли тоза гузашт, ака картаҳом маҳкама, ага не. Ами қашан мегӯй, ҳазор раҳмат, бираҷон. Худованд хайрта қабул кунад. 47 сомон. Ами ТЖК гӯш кун мара, ТЖК идибек да мебурӯй, кадоми да мебурӯй, намебурӯй, ма гуфти гапо хай биёй чӣ нагумуд. Нигаҳ кун, ма якумш ки и апа худаш касалай. Касал намебуд агар, худаш мерафт кор мекард. Мега телефони дастша бин. Охи ами астағфираллоҳ. Ами я телефона, мара ами телефон тая буд. Ами телефона ози я данг девонаи кӯчара бибин, ин хеле телефона дора метова. Ин таи телефона ами одами айтида беақла бибин дора охи. Ин ата беақли телефон дори ку? Да номи Аллоҳ бумри, ин хеле тупоёам медуромадаям. Мегӯй азнаш боша идибек. Бидро охи, ҷони мара мегира идибек. Соф ами галу медура сари ма ба ба худонам тари тупоё менависонанд ку бародаро. Ба номи Аллоҳ ку худоро шукр мегӯм ки бо худма идора кардан метавонам ки ягон аққорат накунам. Иншолло ман аққорат намекунам. Ман худма контрол кардам метавонам акна шутиш. Не ки охи на галугии инсона бин амина э. Э мо аида касалӣ э беақл маъюб нест созай. Дар номи Аллоҳ бумирам. Тура Худованд дониста амихе касалит кардӣ. Ту касалӣ нести, ту просто касали беақл, на те касали беақлӣ ай ку, ту девонахона бира. И ҷои ту девонахона охи. Ҳей ба номи Аллоҳ хеле тупоён да чима медуромадаям. Мегӯм ку бародаро, барои ами ма даи хеле 100 000, 200 000 подписчик дар кор нестай. Барои чӣ мегӯм? Барои ки на те данг девона надроя. Охира бин ба номи Аллоҳ. Одам фақат дар пеши Аллоҳ ҷавоб метаҳад. Ту кия мусор охи ма даи гапа ҷавоб мегӯӣ. Ту гапа даам О, куҷо шудам? Гирифтам ова. Стойка гирифтам барои телефон. Стойка мина задагия дар телефонам ози. Ин а микрофон ҳамаша гирифтем. Ин микрофон ая. Стойка ха дар телефонам задагия ози. Ами ози эфир начаспидесай. Ира бин охи ма амози ма очайтра ягон чиз гуфтам, гуфтам очад мусра ира бин охи. Э, номерои мара бигия бор WhatsApp ма бидро. Ай бай охи ҷа дар қариб 100 нафар мара тамошо дора. Ин ҳами ТЖК буд, ки буд? Ин ҳами ҷа як кантушни кия, ин ҳам муср очатай мега. ТЖК. Айф ба номи ТЖК мондагӣ. Биги номерои WhatsApp мара биги уқа мардаки. Я бор биги WhatsApp мара. Ма ина дар ҷои хонат. Ма ина ози дар клуб омӯзӣ. 988 биги ку уқа мардак бошӣ, на ина биги номеро 988. Охи ина охи ту астағфираллоҳ, ту як занак калоне. Ай ба э валлоҳ бояд и гапа нанавӣ. Мега ира бин. Э худо зада ма очад мешам. Чӣ хе ту охи ма тура аввал чит гуфтам? Ина бес, ина тупой астағфираллоҳ. Ай бай ба худо қасам занаки ай бай гапа бугумад. Ба номи Аллоҳ ай бай. Охи ту ина ту хеле занаки кадоми ҳастен ки ай да номи Аллоҳ. Ина тупои баъзи занак. Нафоратон ба худо бахшиши бисёр ягон сухани бадам нагӯед. Ман ягон касе надорам, афса ман айру хурсандӣ ман набуромадам ки мара Ич хе занакай ман ҳар кас ки дастгирӣ Тра худо мекунад, зада. Аллоҳ баракаташ бита, мара нагӯед ягон сухан, ба худам дарунам алам дорам. Айс бехонагӣ, айс гуфти гапо зиндагӣ вайрон шидагӣ. Ман худам касалӣ дорам, дармандӣ дорам. Илтимос, мара нагин, ёрдамани надин, ягон суханам нагин. Вилай на диди ба дили хид и занака инами теҷеол бе э бадбахт накун видео и шайтон чанд канал биромадай. Охи ҳамун чанд канали бидуроя ма дидагиаму видеора 2000 одам мебина, 1000 одам мебина, чанд сум ишордан, 200 сум, 300 сум. Ӯ чиш мешава? Мара мара кари дастгирӣ намекунам ки мақсад ман дунё сум кор кунам. Ман шукрона, ман як суман партофт, шукронаи Аллоҳ мекунам ки мара як сум да партофтан. Мара бисёр намепартоям, мара зуд партоям, 300 сомон мешава. Мара нагӯ ки ман худам одами дармандиму. Ин ҳами кадом я ба номи Худо. Охи занак ҳаме киҷо бирам ба пеши ира қатӣ рӯбарӯ гап занам, занака чизиш бугӯ нагӯ, гапи хича праф мекунава. Охе ба номи Алло ина илтимос, ина очаҷонат мегум, ай бай ма тара ягон гапи безе бугум, ма бо ҳурматат мекунам. Не бародарҷон, ӯ занак будаст, нагенаш ҳар гапш наген, ба хайра чизе бигам, ма ба Худо ягон чи на тамоми ҳақората кунам, ма ҳеч намегум. Ма худамам Худоро шукр оча дорам, ма ҳеч намегум. Просто Худо ҳидоятат куна, ма бо очаҷонат мегум. Валлои қасамра намефура ягон гапи лишнит бугум. Илтимос, наметони хайр карда наметони, ақаллан ами ови чишмои амира нарезун. Ту чӣ хели занаки ина иҷа худа навиштесай ки э дурӯға мекуна, касал нестай. Охи ай бай ки ози ами касалиша найтаи биброра формаша бига ина ма касалам. Шумо мара хеле мебинед, нагӯ хеле ки ма Ай ба номи фарбе нестам, ман Аллоҳ. дарунам рам меёрам, гуфти гапо ба зарби таблетка мехӯрам. Ман каме доштам, ё ки додар, ё ки оточа медоштам, мара дастгирӣ мекард. Ман ҳама тоҷ намешидам ки мара як сум хай кунед. Мара зурм омада, ман хурсандӣ ман набуромада экрана ки бия бародар мара дастгирӣ кунед. Наметони як ҳафта омадӣ ки ман през ман ба зарби таблетка, ман худам дарунам каруб кашида ки иса ғами хона вайронӣ, иса бехонагӣ ҳафкор шидам. Намун теҷеке илтимос апаҷони ма, чӣ дар кора ҳами гапо? Ман медонам хайрка наметонӣ. Ман ба Худо фикр кам бачае барои гуфтам номеро ма биги ватсап да бинависам, ма биём ай пеш бинам. Просто ҳамун кадом мардбачаи ҳами ай қафои ма гап заданӣ, ма агар натаи ноҷинсакам боша, валлои било қасам натаи астағфируллоҳ. Кадомед ки натаи ай қафои ма гап заданӣ, не ки мардбачаен, ма хуби да хубам, ма ҷонма барои мусалмон метам любое время. Не ки кадомеш ки тӯҳмат мекунад дар ҳаққи ма чӣ мекунад, ба номи Аллоҳ қасам агар натаи ҷонма бигирам, ман наметарсам, ма ягон инсонаш. Не ки гап даи ай, охи чӣ дар кора? Ту ина занак бидай. Чӣ хелай ози ма худам изо мекашам, валлоҳи қасам ки ма гапи безебат бугум. Ман худам апаву хоҳар оча дорам охи. Чӣ да ма тура душмон ҳақорат кунам? Ина ми ози худа навиштесай ки э рӯша сия мекуна, э 100% ёрдамаш накунед. Охи ба ҳами гап куҷора мегирӣ апаҷони ма? Куҷора мегирӣ? Ҳамиша ма да бугӯ. Ма бидонам ба ҳами гап сумое ки одамое да мепартоя картаи та да бираванд, ма бугум хай туғрия барои сум кард. О чӣ фоида мегирӣ апаҷон? Просто ин ҳами нами время да просто камтар асаб мара хароб кардӣ. Дидӣ ки ма ба асаби хуб биромам, ҳами қатъи бародаро гап зада сардам, ин байнда худа дуромадӣ, просто камтар шармам дар курай апа. Ту занаки ту да намезеба. Ба ҷои як каси ҷа ҳақорат кунад, ту бинависни э бачаҷоно накунен, ҳами ҳами инсон ай. Аки ма кӯдакам, дар пеши ин ҳами баъзеят ки тамошо дорем, ма шояд кӯдак бошам. Ма ба насиҳати шуморам нестам, ма боварӣ дорам. Медонам ба насиҳати шумора нест. Не ки камтаракам боша шарма е ба номи Худо, зани тоҷик. Эй Худоҷон, астағфируллоҳ, хеле занорам дидем дар ҳаёт. Да. Мани тоҷик, мани кулобиям. Бояд кулоби тоҷик, бояд ҳамдигар дастгирӣ кунам. Хеле наги, ман худам дарунам дарманд, ай ох, шидам. Ина бо қатъи шумо ҳайфай гап ма гуфтестам. Ай да номи Аллоҳ. Э апа ҷони ман, мактаба то синфи чанда хунда? Яга ё якнима? Гапам сахтам раса. Якумаш худоро шукр, ма ғарибиро дидагиам, апаҷони ма. Мумкин ай худада бисёртар дида бошам. Якумаш. Дуюмаш ки ҳоз ягон навори ма да шунавидай ки ма гуфта бошам бародарои муҳоҷир кӯмак кунед. Просто ку апаҷон, мактаба нахондай, мактаба нахон, ма гапи безеб намегӯм, ҳамин қад мегӯм, мактаба нахондай, гунаҳгор худати апаҷон. Аввалин дараҷа падару модаратон буд ки шуморо аҳамият надод хондаантона. Агар шумо мактаб мехонден апаҷони ма, ҳози гапҳои хай биё нагӯм, ин хеле гапҳоро намегуфтӣ апаҷон. Чӣ дар кора ин ҳами гапҳо? Али, чӣ гапай? Ин ҳамиҷа бародар, ина хитон ина аввал набуден. Ана чӣ гапай бародар, илтимос фаҳмон. Хулас ки ин ҳами апа ду моҳ шид ки ду моҳ мара пеша Рамазон буд. Пеша Рамазон мара занг зад ин ҳами апае ки дар пишти ма ина дар пишти ма дидестем бародаро, ҳами апа ду моҳ пеш мара занг задӣ буд. Пеша Рамазон занг зад, ма гуфтам апаҷон, кору борам беҳад бисёрай, гуфтам вақт надорам. Илтимос ма комментотон ози хонда наметонам, оз ма ҳамаша мефаҳмам, нафарое ки нав дурумен, аввал мефаҳмонам, баъд комментора ҷавоб метам. Ёз беам теҷикера як бурга, ягон кас ай теҷ пул намепартоя, иқа муҳоҷир мепартоянд. Астағфираллоҳ. Э биё апаҷони ма, биё. И ба худо кадоме аст ки майли апаҷон чизе бугӯй, ман ягон гапат намегӯм. Ба худо айб ай ки ман хита ягон чи мардак мешинам, ман хатта ай пеш гап мезанам. Хулас бародарҷоно ки ду моҳ пеш ами апаҷон мара занг зад буд, рости гап ай сабаби корам бисёр буд, ман натонистам пеши ами апа омада. Хайна вақт соат шид, ман омадам ами апара навор кардам. Омадам навораш кардам. Ана и апара навор кардам ки рости гап вазъият ча дидам, бахшиш ки камтар асабам хароб шид, уже дигар камтар часпида гап задистам. Бахшиш бародаро, хитон медонед ку асаб монда шавад, дигар ами апаҷоне ки теҷике кардия, ами камтар ҷон блокш кун даф шава. Не яки ранги апа бошад, чизе биган, ага ма дилам намешава ба худо. На ягон ақурач кунам, на заблокш кунам. Таваккалаш ба худо, гуноҳша худаш оли мефаҳма иншоалло, агар камака кам боша мефаҳма. Хоб хулоса ки ана и апа умем наворш кем, хайма положениеша дидам ки ами апа дар чӣ вазъиятай. Просто ма гуфтам хостам ки эфир кунам, ай бародаро хоҳиш кунам ки ами картаи апа дар ягон сум партоянд ки то ма видео монтаж кардан, ма дар канал мондана, одамо хайр кардана, ами карташа монем ки чтоб ягон сум ёрдам кунад ки инаи додаре ки майдааки ҳастай, ина инами додараки майдаака диден, инами дар ягон сум ҷамъ шава ва ами гишна намона то ягон сум ҷамъ шидана. И апа худаш саломатиш хуб нест ки ягон ҷо кор кунад. Ман видеора партом ягон сум ҷамъ шава бародарҷоно, хича личени куна, иншоалло раҳмон муҳтоҷ ба ҳеҷ кас дига намекунад. Худаш кор мекунад, пеш вақт худаш кор мекард. Ҳоз мина карташа як бор гап бигӯм тун бародарҷоно, 987 987 92 44 54 987 92 44 54. Иншоалло бародарҷоно, ин ҳоз ман мегӯм ба номи фамилияи ки чӣ буд? Сангова Саодат. Ба номи фамилияи Сангова Саодат. Сангова Саодат бародарҷоно, кадоми чанд қадаре метавонед, ин маҷбурӣ ҳам нестай. Ақаллан ранги ҳами апашкавори гапҳои безеб нанависонен, дар ҳаққаш дуо кунен, ҳамиша ҳам як кӯмаки беҳтарин ай. Просто мега ки ту доим муҳоҷиро дар намечиян, охи апаҷони ма, ман муҳоҷириро дидам, ман медонам азобшуна, ман ҳам медонам. Охи ман нагуфтам ку бародарои муҳоҷир. Ҳо, ман медонам муҳоҷиро кӯмак мекунанд, намекунанд, не, медонам мекунанд. Шояд ки 70% кӯмак мекард ё муҳоҷир боша. Не ки охи ҳамон одаме ёрдам мекунад ки ягон проблема надора бародар. Ами лишна тоз проблема дошта бошӣ, дар хонаводаи худат хайр намекунӣ агар проблема дошта бошӣ. Ин ҷой ба ҷоиш нест. Аму кадомиш ки худаш медонад ки вазъиятш хубай, кор кардесай, тинҷу оромай, ҳамин ёрдам мекунад. Именно ман нагуфтам ки бародарои муҳоҷир кӯмак кунед. Ман вечно видеоам да мегӯм бародарои хайрхоҳ. Хайрхоҳ кишид, ӯ фарқ надорад ки ӯ дар Тоҷикистонай ё дар Америка ё дар Германияй ё дар Полшаву дигар ҷо. Барои ҳамин апаҷони ман, Гарчанде мактабам нахонда бошӣ, гарчанде агар ӯ қадар хушрӯ корам накуна, апаҷони ма, бахшиш агар сахтат бираса, ақаллан гапи безебам нанавис, апаҷони ма. Ина дидӣ ки ба худо қасам ку асабои ма оромак буд. Ина ту да як минут дуромаи намиҷада. О, акаҷони ма, Ислам Каримов, Душанбе Сити, акаҷон, Душанбе Сити, номерои 987 92 44 54, ба номи Сангова Саодат, ба номи фамилияи Сангова Саодат. Ин ҳами апае ки дар пишти ман мебинед, ин ҳами апай. Мекунад лаънат муҳоҷиро, ба чашми бад нигоҳ накун. Япашка шаҳр. Ҳабиб, я Аллоҳ, шукронат. Шавҳар надорад, бародарҷон, ҳамун сабаб маҷбур шуда рӯи экран буброя. Хай, кадоме хайр мекунед, Аллоҳ иншоалло ки чанд баробар ӯра бо шумо да мегардонад. Чӣ хеле ки ина бинен, ҳами Аллоҳ вақти ризқа метад, дар кори ҳаром агар сарфш кунӣ ё як каса дурӯғ бугӯӣ, ҳаром бихӯрӣ, як рӯз на як рӯз чанд вайнои Худованд ӯра мегира айта. Ила ҳаматон медонем. Не ки хайр кунӣ, агар Аллоҳра ки хушаш биёяд, бо амра чанд вайной бо тада метия, бародарҷоно. Мисол, хайра на дар кисаи ман мекунӣ, на дар кисаи як кас дигар, просто ҳами апада мекунӣ барои ободи ӯ дунёд. Ман ака на эшонам, на милоим, на қорива, на дигар чӣ, просто алҳамдулилло, ранги шумо як мусулмони шаҳрванди Тоҷикистон. Мақсад, ман илтимостон кардам, ҳами апаҷона кӯмак кунед. Бо як бори гайна, о, Душанбе Сити, бародарҷон, Душанбе Сити ай 987 987 92 44 54, 92 44 54, Сангова Саодат. Брат, номероша як бори дига бугӯ, шеринар. 987, Душанбе Сити, бародарҷон, Душанбе Сити, 987 92 44 54, ба номи фамилияи Сангова Саодат. Аями апаҷон хичаи на карташон 987, Душанбе Сити. Касоне ки нав дурумен, Душанбе Сити, 987 92 44 54. Брат, номероша як бори дига бугӯ. Hello, акаҷон, бачаша бугӯ сухан кунад. Биёиҷа, додарҷон. Ами бародарое ки худмона тамошо дора, як қадшон салом алейка ку, ягон чишон бугӯ, озод гап зан. Салом алейкум, акаҷоно, апаҷоно. Шумо хоҳиш дорам, ки дастгирӣ кунед, очам соз шавад. Куина бародаро инамиҷа мега саволшуна. ТЖК як нест, чӣ бо пайдо шид? Мара дар назар дорӣ, апа? Ман гуфтамад падарлана, э худозада, олбе худозада, ту ба кадом ҳақ мара падарланат мегӣ? Мара дар назар дорӣ? Ман ягон инсона падарланатам нагуфтам и намегумам. Тем более шумо занакем, ранги модар, ранги апаву хоҳар ҳурматат мекунам. И гапа нагуфтам. Мумкин, намедонам, кира дар назар дорӣ. Агар мара бугӯӣ, ман ҳеҷ вақт падарланат намегум. Ман гуфти гапҳо ай кисаи ма ягон бор падари ту ё модари ту ягон чиз нахӯрда, ки ман ӯро лаънат бугум. Ина номерои картаи Душанбе Сити, ин ҳами ҷиян, ина очаш, ина апаҷоне ки дар қафо мебинед, картаи Душанбе Сити анвоай. Нафарое ки нав дуромем, бародарҷоно, 987 92 44 54, ба номи фамилияи Сангова Саодат. Ина очаи ҳами додар мешава. Ина иншолло ки чанд суме ки кӯмак мекунед, Худованд бо чанд баробар метатон, иншоллоҳу раҳмон. И апа ки хати разбор дора, ман намедонам, мара гуфтеста ё дигар каса. Э апаҷон, номерои ватсапи мара биги, қатима озод апаҷон гап зад. Биги на эхе видеовызов да бибро, қатима чӣ гапи дорӣ, бибро на те озод гап за апаҷони ман. Агар мара дар назар дошта бошӣ. Даже гунагор худатам будӣ, ман бахшишам пурсидам. Ҳамчун зани ман аврати барои ҳамин бахшишет гуфтам, апаҷонат гуфтам, очаҷонам гуфтам. Агар мара дар назар дошта бошӣ, на номеро ма метумад бидро ватсап, қатима чӣ видеовызоват мефорад, чӣ аудиовызов, чӣ ай пеш ҳам суҳбат шидан, биё охи қатима гап за рӯпарӯ. Чӣ дар кора апаҷон? Ман бидонам бача бошӣ ки ман қатита дига хе гап занам охи. Мақсад аз хелшахубиш дар ягон инсон нарасида, намераса, расиданӣ ҳам нест, не ки ҳами зарарша мерасона ба ном. И апа қатин ҳами бародар ҷанг дора ба фикрам дар комментария. Ба ҷилвозӣ ту бикун, э бадбахт, дар киҷои номерота фардо. И апаҷони ман ба филм баксиёра эҳтиёт ки брата номерота нате. Шӯхӣ мекунем, э. Кадоми душманмен, дӯстмен, ҳаматон Алло нигаҳбон боша, дар ҷое ҳастен Алло нигаҳбонтон боша. Ман дар Франсия ҳастам. Окей, ин ози номерома мепартом. Скажите, сила. Конечно, Чечения ҳамаш бародарам, ҳамашон братам. Чечения ҳама вақт сила буд, мусалмони мо ай. Мусалмон ҳама ҷо дар сила, иншааллоҳ. Чечения, Дагестан, Узбекистон, Қазоқистон, Туркменистон, Тоҷикистон ҳамашон мусалмонанд, алҳамдулиллоҳ, ҳамашон силанд, иншоаллоҳ. Не, аки бародарҷон, уже ман одат кардагим, дига мара ҳақоратам бикунанд, дига ман ҳақорат намекунам. Ба ҳамин Аллоҳ месупорамаш. Аллоҳ худаш медонад ки ҳаққе, ки ноҳақ. Номерои худам ватсапам. Агар форатун номерои дастӣ мегафон дорам, ватсап бигем, ватсапам дорам. Ватсапам 988, ватсап ай хидмай 988 54 46 63. И ватсапи хидмай бародарҷон. 988 54 46 63. Ин ҳами апа Русия да Франсия. И апаҷон кадем яе ки ба филм кайфи нос гирифтагиай. Чӣ кад апаҷон? Разбор наки чӣ дар кора апа? Ба ҷое ки бипурсӣ чӣ ҳол дорӣ, аямдигаратон пурсон шен, мумкин ҳарда дар ғарибиен, ҳарда дар чиен. Аки мо ба насиҳати шуморо нестам апаҷон, як фикр мекунам, аю да ай ҳоли ҳамдигарат бипурсем, бо хубтар. Ба худо қасам худмона мусулмон мега, корои худмон мекунем, валлои қасам номусулмон ба худо намекунам. Ман ҳамин чиза дар ҳамин соҳаи блогерӣ ҳамин чиза пай будам ки чизое ки худмон оча ва хоҳар зан мегем, ҳақорат мекунем, менависонем, ягон миллати га намекунад ки темболи мо шумо бо мегем алҳамдулиллоҳ мусулмонем ба номи Аллоҳ. Ин ая апа уже бой даъват кардасай. Уже соперникаш дар Франсия будай. Шӯхӣ мекунам бародарҳо. Хайр, апаҷон, ҳамун рӯзи боя аниқ кун. Рӯзи боя аниқ кун, насиб боша. Билета бигирем Москва. Э, зинда бошен, э, зинда бошен. Шӯхӣ мекунам апаҷон. Худованд нигаҳбонат боша. Чизе дар ҳаққам бугӯй нагӯй, Худованд нигаҳбонат боша. Ман ба дил намегирам. Барое ки паёмбарам даже ягон чиза ба дил намегирад. Худтон ҳадисҳоро медонед. Ака ман мулло нестам ҳадис нақл кунам. Уна уже номерои ватсапа чӣ кардасай. Баъд инай бародар ҳамун Франсияда мерава, хеле трожу дар кило мекашад. И апа Москвада мерава, короче кило мекаша, фаҳмидӣ? Рӯзи боя аниқ кунед. Рӯзи сивдуюм. Уже Ё Аллоҳ шукронат, ё Аллоҳ шукронат. Бародаро, и хеле бародаро ки ман якам шӯхитон мекунам ки ҳамаи вақт ранги бародари худам хурсанда чӣ бошен, мақсад шӯхӣ мекунам, ба дил нагирен. Ҳамаи вақт инсон бояд кинагир набоша. Нигаҳ кунед ки пайғамбармона ака ман саводи диниам надошта бошам, алҳамдулиллоҳ мусулмонам, ҳамин қаша медонам ки даже ҳамсоёш чӣ будан, яҳудӣ будан, чӣ бадӣ ва бахилиш мекардан, не ки кина намегирифт. Даже оно ҳамсояш ки доим болои сараш мусор ким хокистар ким чӣ мерехтай, нигаҳ ки ҳамон ҳамсояш як рӯз намереза, мебина ки ҳамсояш ай болош мусор ҳамон чиёша намереза, мега и чӣ гап боша. Баъд мефаҳма касал рӯи ҷогай, бо ба ҳамин бадиш кардия, бо мерава баъд ҳамунҷо ҳамсояш мефаҳмад ки дини ислом чӣ хел дини ҳаққай, дини инсониятай, дини фаросатай, ибратай. Баъд ҳамунҷо дини ислома қабул мекунад. Барои ҳамин бояд кинагир набошем. Ин ҳами апамра любой ҳақорат кунад, ҳамчун зан, ҳамчун модари тоҷик ба худо ман эҳтиром мекунам. Барои ки рӯз ман апара агар эҳтиром накам, пага очаи мара, апаву хоҳари мара ҳеҷ ка эҳтиром намекунам. Барои ҳамин дар кор нест апаҷони ман. Ой, на номерот биромад ТҶК. Ваҳ, навистам. Ин номерош ҳамаш ҳаштай, короче. Ба худо брата ин номероро гуфт, ю апа ба фикрам мега коргари баландай, уже дига занг намезана, уже бой отказ меша, админид мешава. Ин номеро ҳамаш ҳашта, ҳеҷ хел номерай. Ба фикрам дар Тоҷикистон яктай номер. Уже юна апа нигоҳ кун, ҳамунҷа нависондай. Чандта ҳашта дигар намебинӣ, шуранг гилгилак омада, ҳамаш ҳаштай, короче. Хоб бародаро, ина номерош биромадагиай. Хай кадомид канал ютуб дорен, ҳам видеои мара камкам дастгирӣ кунем бародаро, я савоб шест ва бизанед, иншолло ки савоб шумо да намераса бародаро. Медонам лайк ак мемонем, бо ҳамин савоб шест ва кунен, баъзе мумкин хеле ҳеч не ҳазорта подписчик дорӣ ку. Хай бародаро, эфир дар рӯз баъд шид, рай ма дуртарай, ма бояд хона бирам. Хоб ина хая охирон бор ман мегумтум бародаро, карта картаи Душанбе Сити, айнами апаҳай, инаи фарзандчай, ина бародаро, инаи фарзандчай, ина апа худаш дар пиштимай, и апа шавҳар надора бародарҷоно. Ина карташ, ма видеоша рӯзои наздик мепартом иншоалло, бо пурра видеоша мебинен. Ана ози ман мегумтум 987 92 44 54 987 92 44 54. Сангова Саодат ному фамилияш мебурояд бародарҷоно. Ҳе ба номи Худо. Не ки ба Худо ҳами бародар қатъи апа мушугурба кая чи нест номерот. Э чӣ кор мекунӣ ҳами разбора чӣ кор мекунӣ дар ҳами дунёи ду рӯзаи рӯз ҳасти пага нести, чӣ дар кора апаҷон? Номерош ин ҳами ҷа мондак, намедонам чанд та ҳашт буд, агар хато накунам, намедонам ҳаминҷо чанд та ҳашт номерош ҳамун бародар нависондагӣ бидозӣ. Э ба худо занбур мебуд, ду бор киш мегуфтӣ мерафтак. И апам бовар кунам, таи хулиганора хулигано шай. Э саломат бошӣ апа, гиҷоеда бошӣ. Ман камкам шӯхид мекунам. И апа полный келас буда ку, ҳами ҷоеда дар кадом соҳагӣ бари девол да баромада, ҳами соҳагӣ да соперникшаш да дора. Занбурои зардорак ша намедонам, апа ба худо мегӯм ку занбур мебуд, агар 10та занбура то ҳечи нама сир кардам оли. Шавҳараш мурдагиай? Шавҳарат мурдагиай? Не, хонавайрон шудагиай, короче ҷидо шудагиай бародар. Алиҷон Медиа. Салом ба шумо, ман кӯмак бар бечора. Эв келаско мега тобистон шид меброянд. Эв баъзе келаски хира аст ки дар рӯи барфам медава. Говзамбура. Говзамбура. Гап нест, зинда бошем. Апаҷон, ту оли намедонӣ, келаскои хонаи мо ку дар барфи қатим барфбозӣ мекунанд, лижа мекунанд, барфшапак мекунем. Оли ягон замистон набиёли қатиму барфшапак мекунанд. Оли бо хирагӣ худат ҳеҷ я. Мерангез. Алейкум салом, апа Мерангез. Худоро шукр, шумо созен апаҷон, хубен? Айна. Аки апа хча келас гуфта, ки уже хит кард ки келаско ҳамаш калан, уже наи бародар навишташ ки ТЖК ки ҷо чӣ чо кади сарат кал. Ина я борига номерои картара мегум, ами апара Душанбе Ситира 987 92 44 54 987 92 44 54 ба номи Сангова ки буд? Сангова Саодат. Ҳамунҷа меброя бародарҷоно. Чанд қадаре метавонед, 1 сумай, 10 сумай, чанд қаи чени зурастон. Ин ҳами додарҷон дар ҳеҷ не бо ягон хӯрокаи рӯзаша меорам, бо иншолло дар шумоам савоб мешава. И апамон маззаш нестай бародар, бояд лечение кунам. Ман наворш кардагим, амоз навор шакам гуфтам, баъди наворам як эфир кунем ки то навор ма партофтан ягон сум шидан, ақаллан барои продукташ ягон сум карташ да партоян, ки ма ки видеоша каналам да ки партофтам, иншолло бо ёрдамаш мекунам. Бисёра бародарои хайрхоҳ. Аки ҷамъ 100 нафар, 100 чанд нафар аки ҷамъ мешава, аму 100 чанд нафар шояд ки 10 нафар ё 15 нафар мумкин ёрдам кунед. Хайр, я бурга мегум, карта картаи Душанбе Сити барои нафарои навдуромагӣ. Картаи ами апа хачай, инаи фарзандчай, ина карта Душанбе Сити, рақамҳои 987 92 44 54. И боксёрои мо чӣ кор карданд? Ринг тамом шид. Яке бобоҷон, и хонаи тоҷикӣ дар як дар доштани нафаҳмидем. И апа намедонам, хай мумкин сабаб бешӯӣ боша, намедонам. Не, шу дар кор нест. Бинам нашава бобоҷон чӣ зубор мекунам. Ана, ман меём зуборат мекунам, зуборат мекунам. Ана мехел местам, мегум бародаро, ин ами апара чиз мегем бигем. Ин ами хел нишон беғайратам, чизш мегем биге. Баъд ку чӣ хеле хид тагис мекунӣ, ки ёз ами апа маҷбур шид экранда биромад, и хелиш гуфтӣ, айтани и апа ту мара не, и апара гуфтӣ, айтани мара дардам кард, ки апа данайтаи положенияё мақсад намефаҳмед. Мисол, шумо занен, бояд ира хушрӯи дард кунен, ки мақсад темболи шу надора и апа. Бигзори на майли, ба гуфти худат, апаҷон, саломатиш 100%, майли, саломатиш хуб. Ами апа саломатиш хуб ки боша, ина маву та ки саломатимон хубай, мерем любой ҷо, дилмон пурай, кор мекунем, алҳамдулилло. Не ки ами саломатиш хуб боша, чӣ хел дар ами хона гишна тоқат мекунад, дар ами ҷа мешина, ё гудакшина ами ҷа гишна, як ду карчукара ода мепартоя, мехраве, тоқат мекунад. Мисол, ами зуруш умай, маззаш нестай ки ягон ҷо кор кунад. Саломатиш ки хуб шид, иншоаллоҳу раҳмон, мерава як ҷо. Ё Аллоҳ, шукронат ку ма дӯст медорам, ба худо. Гарчанде ҳақорат ман бикунед комментарияда, бой гапа бигӯед, чӣ зани, чӣ марди, ҳамата мая барои Аллоҳ дӯст медорам, ҳамата ҳурмат мекунам. Чизе ҳастам, ман ба Аллоҳ месупорам. Ман ноҳақ бошам, худо мара бизана. Бахшиш, ки интернет камтар часпидеста, сабабе ки моро дава занг баъзеҳотон мебинед дар эфир, дидесен, эфир даем, бо ҳами номерои ваб занг мезанед, мечаспа эфир. Вақт гарм шид, бояд ман хона бирам. Нигаҳ кунед, бародарҷоно, и апа мега, ки омӯхта шидаанд. Як чизтон мегум, бародаро, ки мара фарқ надора, ҳар як эҳтиёҷманди занг мезана, май барои Аллоҳ мерам, вақти видеош мекунам, кадамиш ки ман мисол намеом як соати гама гирд атрофа бипурсам, ки ами эҳтиёҷ мо чизе ки ба чишмо мебинам, ки ами эҳтиёҷмандай, дига ма кофта намегардам. Мисол, худати ё и апай ё дигар касай, вақте ма да чизея дурӯғ мега, дар пеши худо ӯ ҷавоб мега. Ма ай барои Аллоҳ бовар мекунам, ама одам мега, ма касалам, ма нони хӯрда надорам, ма квартира мешинам, ма ихел, ма ай барои Аллоҳ ӯра бовар мекунам. Ҳеҷ вақт ман намегум, ки ку давай биёр соҳибхонара, ку ту квартиранти, давай ку биё пеши духтар бирем, ку давай чӣ. Ма барои Аллоҳ ҳамура бовараш мекунам. Барои ами гапам, ами барои ответи худат, апаҷон. Ана баъд ира бугум, ки охирон бор ина номери картара ози ман мегумтон, кадомит бо метонен, хайр накарден, нав дуромаден, ай барои Аллоҳ хайр кунен ами апара. Иншолло, ба рӯзои наздик видеош мебирояд. Ана 987 карта, картаи ами апай. Инаи фарзанд чия, бародаро, кадомит ки нав дуромен, инаи ҷияна ки дидем, фарзанди ами апай. Хоб, ҳамамон апаву хоҳар, модар дорем. Кӯшиш кунен, модароро ҳамаша ҳурмат кунен, бародаро. Чизе мегӯянд, модар ҳамаи вақт ҳақай, ягон гапи лишний не. Хоб, ин амиқа гап ягон ҷомуна кам намекунад. 987 92 44 54, 987 92 44 54. Кадомит ки аями аввали эфир то ҳозира чанд қадаре ами апаҷона кӯмак карден, Аллоҳ кӯмаки ҳамата қабул бигардона. Ман бовар мекунам, Ёдгора бишносӣ, ҳаму ҳам корош кори хутунворияй. Ёдгор тиҷи ӯра мешиносам, ӯ бародарам мешиносам. Ин ай бародарам, ина қатин аву апашкаи теҷеке буд, уже омӯхташи чақчақ кард, уже бетоқат шид. Бинавис, бинавис, дига уже шинос шида. Бинавис ку, апа, зинда боше. Не, ай ба худо, ҳаст номером. Чӣ хел теҷеке, хай бинен, ҳама касая дастгирӣ кунен, пул партоен. Ана ина нав, ина духтари нав, намедонам, духтари занаки, ака сини солта намедонам, апаҷон. На, ина духтаре мефаҳмидагӣ шидӣ. Амира аввали комментария намегӯй, ки оли мумкин чанд як сад сумига мегузаштак. Теҷеке, ту номеро тапарту, охи я шак. Чӣ проблема дора, бародарҷон? Ами апаҷон маззаш нестай, буге маззаш гирифтагиай, шавҳар надора. Ина як бачае дора, ки ина як фарзанд дора, мақсад шавҳар надора. Бояд хича лечение кина. Ай сабаби ки маззаш нест, касала, бигем дармандай, ҳеҷ ҷо корка наметавона ки хича лечение кина. Хостам ки ҳамин бародарои тоҷики хун, бародарои мусулмон дастгириш кина, ки ҳамин апа лечение кина. Э гумша, аввал хита чӣ насиҳат кун. Бой апа бумрам тари гуфтеста. Ҳамин апа чӣ ба мара чап гирифтагия намедонам. Теҷике бумри чӣ бумри баром. Э зинда бошен, э зинда бошен. И теҷеке не ки апа кадоме ҳасти, беҳад хира будайда. Дар кадом ноҳия зиндагӣ мекунад? Дар шаҳри бостонии Кӯлоб, дарвозаи Кӯлоб нодуромада, бародарҷон, ана чӣ мешавад, ресторани Озодӣ буд, рӯ парӯи заправка. Совхози Назар, короче. Ҳамин тараф дай, бародарҷон. Алайкум салом, Олег. Алайкум салом. Хоб, бародарҷоно, ин ҳамин хелина хонаи ҳамин апа дар шаҳри Кӯлоб норафта, дарвоза дар нодуромада, совхози Назар меган. Ман нав омадам, навор кардам, мақсад съёмка кардам. Баъд аз съёмка хостам ки эфир кунем, ки адасум ҷамъ шава ҳамин апада. Алайкум. Не, ӯ мега. Хай, мумкин насиҳатҳои ма ё ки аю бародара ягон чӣ мегӯям, таъсир кардия да. Бародаро, хай, кадомед ки корбор дорен, вақтона агар гирифтеста бошем эфир қатӣ, бахшиш аква. Привет. Алайкум салом. Хуб, бародарҷонои ман, дар куҷое ҳастен, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. Ягон тад дарда набинен, тантон ҳамаи вақт сиҳат боша. Ҳамин хел шӯхӣ кунен, биханден, ҳамаи вақт хушу хурсанд бошен. Мақсад озод бошен. Ҳами ранги чӣ хеле ки ози ҳами апа камтар асабома хароб кард, бо ин асабом хуб шид, иншоаллоҳу раҳмон. Ҳамаи вақт ранги мавори чеҳраи кушод қатӣ бошен. Гапи ягон каса кина нагирен. Барое ки Худованд худаш медонад, мумкин баъди ним соат дар канали Ютуб мебирояд, ки бобоҷон рада авария кард, мурд. Ҳеҷ ка ҳеҷ чиза намедонад. Ҳеҷ вақт ман дар ҷони худам гарантӣ наметавам. Шояд и Аллоҳ худаш. Ман ин ҳамиҷа мебурам, таксида мешинам, рада рафтанда мебурам, мерам. Ҷон дар дасти Аллоҳ ай. Ҳамаи вақт барои марг тайёрем, иншоаллоҳу раҳмон. Барои ҳамин дар кор нест, не кина мегирам, не ягонта таҳаққурат мекунам. Ҳаққуратам бикунем, ба Аллоҳ месупорам, тамом. Апаҷон, ҳамин мақсад худат агар занак бошӣ, занак занака мефаҳма. Ма то чараку ба серӣ надидам, то ча мурдагия. Ака надорам ки мақсад бирам хонаи акам, ки дастам пилакам бите, ки ман касалам имрӯз. Худо муҳтоҷ ягон кас накуна бандара. Ман имсол хай дар рӯи ҷога ғалтидам. Мисол ман хурсандӣ ман набуромада, бародару апаҷону хоҳарҷоно дастгирӣ. Ҳар кас ки дастгирӣ мекунад, Алло баракатиш бита. Ягон суханам наге. Ман иса бехонагӣ, гуфти гапо, хонавайронӣ айса, падари модар, акаву додар надорам охир. Ман ҳами чанд тарафара бихӯрам. Занак занака бояд бифаҳмам дарча. Ман хурсандӣ ман набуромадам, гум ки маро дастгирӣ кунад. Ҳози ман мисол дарам рӯи ҷогаи, кира бугум? Кира бугум, ки маро дастам бирде, ҳеҷ кас ҳеҷ каса наметавад. Коми дастгирӣ метавона када, Алло баракатиш бита. Илтимос, акаҷони, апаҷони, ягон суханам нагем. Хайртона када метонед, битонед, натонед, як ҳафта омадем ку, ман шукронаи Аллоҳ мекунам, ки маро дуо доданд. Оз ина картара Дарди худам пурсидистем. басай, ба Худо гур шида. Ина бародарҷо, картара мегум, ту инҷа нависонда, картара бугӯ. Хоб, номерои карташ, бародарҷоно, 987 92 44 54. Я бурга, бародаро, такрортон мекунам: 987 92 44 54. Сангова Саодат. Ҳами хел буда па? Ном фамилияш Сангова Саодат меброя иншоалло бародаро. Хай кадомин мекунен, барои Аллоҳ мекунен, карта картаи хича бародарҷонои ма. Хоҳиш мекунам гапҳои безеб накунен. Мани тоҷикам, мани мусалмонам. Ман ягон миллати дигар нестам. Бояд тоҷики хича бифаҳма. Кулоби кулоби хича бифаҳма. Дастгириам дигара бояд бигира. Ох, ман хурсандӣ ман набаромадам. Бугу ман ба дастам пули шумо чӣ мешавам? Як дору пули меша ё ки не? Просто бояд ҳамдигара ҳамдигар бифаҳма. Дарма ба кӣ бугум? Ман кӣ дору мерам дарма мегум. Ман ягон кас надорам ки бияй дарма бидроя бига дарма бугу. Зулм ба шумо расида, мисол имрӯз ман гап зесам. Илтимос дига ягон суханам нагӯ ки нафасам дарум дромест. Хеле биёҷинам. Ин э бародар, майли дилтон ба ои чишми оча намесӯза, дилтон ба нами ҷия намесӯза, дилтон ақаллан ба ҳами ҷия намесӯза. Э ба номи Аллоҳ инамира хирсанд мекунед ку бародаро. Медонед чанд қадар Аллоҳ ай шумо бо хирсанд мешавад, розӣ мешавад ки бандаи ма ин қадар чиёра метавона. Ақаллан дилтон ба ои чишми ӯ апа намесӯза, дилтон ба ҳами бисӯза. Дар шаҳри Кулоб бародарҷон, шаҳри Кулоб нодуромада дарвоза норафта совхози ки буд? Файзалӣ буд? Совхози Назар ва Аншур Шансов. О, ин ҳами территория бародар, заправка мешавад, баъд як ресторани чӣ буд? Озодия чи ҳамиҷада бародар. Ана пишти амда қишлоқ аст, ҳамиҷада. Ҳоз мо бо мегардем мерем. Мега соф ютуба ҷугӣ гирифтай. Рост мегӯй охи, ина ту чӣ кор мекунӣ агар дар ҳамиҷа? Ҳей вой эй. Карта бародарҷон Душанбе Сити ай. Картаи Душанбе Сити ай, ҳами апа хичай. Ина ҳоз ман эфира мекушам мерам, ина картаи худаш да мегузара. Чанд мақсад мерава синимат мекунад, читаша мехарад то ҳамун мақсад чӣ хешу мақсад ие ки и карта хай бугара. Карта картаи Душанбе Сити ай. Рақамое ки пайваста ба ҳамин метавонед сум партоен 987 нафарое ки нав дромен 987 92 44 54 987 92 44 54. Сангова Саодат ному фамилияш меброя бародарҷоно. Карта Душанбе Сити. Бародарҷон хоҳиш мекунам чӣ кинаву чӣ чизе дошта бошӣ, илтимос бародарҷон, чӣ мада нанависонед. Мақсад ҳами чӣ мегӯям, медонед ки ма видеои чӣ намекунам, видеои ма чӣ хича дора. Хоҳиш мекунам бародарҷоно, хеле гапҳое ки ҳоз ҳаминҷа нависондагӣ нанависонед. Барое ки бародарҷон, ман аввал гуфта будам ки ман ба политикаи давлат, ба дигар чиёи давлат, ман ҳамин амқае ки ҳуқуқи хидмат медонам, тамом. Дигар ман қонундон, ман ягон ҷо хондагӣ нестам бародарҷоно ки қонундон бошам. Ҳамин қонуни хидмат, ҳуқуқи хидмат медонам, ҳамиш кифоя. Ман баъд бигем миллоам нестам, ягон эшонам нестам ки амри маъруф бикунам. Ман фақат ҳамин видео мекунам, мегӯм одамое ки касалманданд, нони хӯрдан надоранд, вора ёрдам мекунам. Вазифаи ман ҳамин қадарай. Ҳар ка ба ҳамин контенти канали худаш, ба ҳамин чи канали худаш кор мекунад. Бобоҷон, сделка 60 000 ойлик, продукт, квартираш бепул, бачаш қатиш. Ина як кас мега ки ному апашка ТЖК мега ки ина кор мекунад 60 000 рубл ямода, ҷои хоб, пати ҳама ҷои чизша мекунад, ҷои хоб ҳама чизша ҳаст, хӯрока ҳама чи ҳастай мега. Ана бачашам метавона қатиш бибара 60 000 ямода, ина кор куна, агар бия ина кор куна. Тамом, ами ина агар апаҷон да гапат истода битонӣ, ина рақамои апара ина ман гуфтесам, даҳаму метавонед ки занг бизанед, даҳаму метавонед ки сум партоя мардам, занг бизан, ина қатиш гап зан. Фақат кина нагирен, чизи гуфтӣ, чизи гуфт, кина нагирен. Ҳамчун зани тоҷикен кина нагирен. Ина қатиша ҳамсӯҳбат ша. Ина агар ӯ қадар барои Аллоҳ каданӣ бошӣ, ами личениша бикна, бо туда беҳтарин савоб мешава. Ина биги бар қати ҷош кина, кор кина, я ризқ рӯзиша мумкин ту сабаб мешава иншоалло ки ами соҳиби хона шава. Аллоҳ худаш мумкин шумо сабаб шени чизда. Мега ами хонае ки зиндагӣ дора, хонаи кия ами квартира? Хона як хона дора. О хевро апаҷон нашиноси соҳиб хонара? И апа худаш ам ямуда як бор мебинаш суми квартираша мета тамом дига намебинаш. Таҷики ту бачаи ё духтар иқа ман ами саломатим хуб шава ки ами мисол рай рост дар рафта битонам. Иншоалло мерам кор мекунам. Да ҳақтон дуо метем ки мисол мардуми мара дастгирӣ кардам, мисол ба по хестам, кор кесам. Иншоалло мисол мешава ҳамаш вақт сова. Илтимос бародарҷонон наброен, баъзе медроен мебинен ози агар ҳамиҷа видео ами бешармӣ боша ку валлоҳи билоҳ қасам медрои 1000 нафар зиёд ай. Ба худо қасам. Ин эте видеоро мемонӣ медроя мега эй бо ёрдам меган меброян. Эй ёрдамам накунӣ охи бобоҷон. Ба худо қасам ман дурӯғ намегӯм. И чӣ гуфта буд ки дурӯғ намега кубе? Человека и ки? Судьба человека. Бихон комментарияра. Бобоҷон чӣ бо як одама нашинохта видео чӣ мекуниш? Мекриша чия? Ку бифаҳмон бародарҷон кира нофаҳмида видео кардам, ку як бор хушрӯ бифаҳмон бародар. Хая ки як чизе бародар. Ози ман ҳамин чиза фаҳмондам ки мисол бигирем. Ин ҳами апа мара занг мезана. Ина ду моҳ шидай мара занг заесай мақсад биё. Ман ина хостае барои Аллоҳ ина бекор шидам омам пешаш. Мисол ҳами апара ман аввал мепурсам ку чӣ проблема дорӣ ки ман биём. Мисол ҳами апа мега ки ман фалон проблема дорам. Хона дорӣ? Не, надорам, квартира. Ҳами чизи кадомиш ҳами одаме ки ман навор кардагиам мега ман квартира мешинам ё мега ман касалам. Ман ҳеҷ вақт ман намегӯм ку ман нишон ки касалӣ. Мисол ман барои Аллоҳ ҳамуро бовараш мекунам. Ана барои ҳамин бародарҷон куҷошӣ короче ҳами апара кӯмак кардан дар кор. Хеле розам ҳаме куҷози. Ин апара кӯмак кардан дар кор. Боз як чанд нафар кам мешавад. Ина Душанбе Сити бародар. Картаи ҳами апа хича. Номерои карташ 987. Омин раҳмат. Ҳамсояи мо ин ҳами судьба человека мега ҳамсояи мо ай мега. Хай ку биё бародарҷон ба ҳами эфира биё бо беҳтарин мешава ба худо қасам. Хе биё эфир да ҳами хел чизе ҳаста мега ки тия каса нодониста ҷо эфир мекунӣ ёрдам мекунӣ. Хай бародар бо мегӯм ки ман ай барои Аллоҳ кадами чизем ки бига ман ай барои Аллоҳ ӯра бовар мекунам. Ман навори саҳми хидмат мегузорам кӯмаки хидмат. Далша кадами ма да дурӯғ мега чӣ кор мекунед ама апа пешим да. Уша худаш ҷавобша мета мисол. Ман барои Аллоҳ бовар карданае ки бовар мекунам. Ман худам ки дурӯғ гуфтана нағз намебинам, фикр мекунам ҳама ростгӯ ба худо. Апа дар ки ҷой? Дар шаҳри Кулоб. Дарвозаи шаҳри Кулоб норафта. Хоб бародаро кадоме ки нав дуромадем бо ина нав дуромадагин. Ман тра гуфтаистам ин саодат ном дора. Тра дурӯғ гирифтай. Бародарҷон бо мегӯм ки ман барои Аллоҳ бовар кардам. Хай чизе боша набоша худованд худаш не ки ман фикр мекунам чем аю нависонданда. Ака ман намедонам шумо дурӯғ гуфтестен ё ки намедонам ин чиза бародарҷон. Хубтар мешавад ки агар ҳамин территорияда бошӣ биё ба ҳамин наздикира биё пеш рӯпарӯи ман биё ина иҷа камерада беси ин ама дар наздикитам. Как раз мегӯй ки ҳамсояй. Биё ин ҳамин ҷода ина эфира ина хел мемонам. Бибро ина ман бовар дорам ки ҳар кас дар эфирам гап зада наметавона, ин ҳунара надора. Майли гарчанде дар эфир худта нишон мете бародар. Просто ина ман худма нишон метам, ту ина таи бес хатима баланд баланд гап зад ки бародаро бишнаванд, баъди апа худаш гап мезанад. Чӣ дар кора ами як каса чӣ кардам? Моҳай. Ами судьба человека. Бародарҷон, ватсапи мара бигӣ. 988 ватсапи ма бидро бародарҷон. 988 988 54 46 63 988 54 46 63. Ин номерои ватсап май бародаро. Бо фикр накунед навдурмагиё картара баъд сум партоед. Ӯ номерои ватсапи худ май бародарҷоно. И карта и апай. Ӯ номерои 988 54 46 63 ватсапи май. Кадоми да ватсапи ма дар кор бошед, ватсапи ма да баъд бидроем, баъд эфир гап занем. Хоб бародарҷонои ма, рай ма дурай, панотон ба худо. Хайна бародар, баъди эфир ина ватсаптон да голос рӯе ки ҷое да бошӣ, ина пешай рафтанам ма бибинамат, ина ай пеш гап занем, баъд ина бирем рӯ па рӯ гап занем, баъд ма бирам. Рай ма дурай, ма худи нояи Ҳамадонӣ, Московский район мерам бародарҷоно. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошен. Ма 2 соат шид эфир даем ба худо. Рай ма дури бадай. Хая бургайна картара мегум 987 карта, картаи Душанбе Сити анами апа 987 92. Хоб бародарҷоно, дар панои Аллоҳ бошен. Кадомед ки ина номерои ватсапи мара гирифтен, иншоалло рафтем бо ҳам суҳбат мешем. Бо тарафҳои кадомед ки рафтем, хоҳишманд бошем, ай пеш меом мебинамтон. Дар панои Аллоҳ бошен, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон бошад дар куҷое ҳастем. Худо нигаҳбонтон. Чикор кадай апада? Бобоҷон, чӣ ба ӯ бача хеле гуфт, сразу хай гуфтӣ. Не, ба худо қасам барои ӯ нея. Аввалаш ки оз ҳеҷ каса шинохта намешавад. Дуюмаш ки оз ҳамин бародар агар ҳаминҷо да боша, ман қадши гап мезанам, ай пеш қадши гап мезанам. Ма барои ӯ нея. Соат чанд шид? Уже ма да дер шид, ба худо ина соат 1:10 шид. Рай ма беҳад дурай бародарҷон. Бародарҷон мегум, апаҷон, ба ӯ хотир. Чанд сум ҷамшид бобоҷон эфир да бугу. Чанд сум шид амура я бо апа бугумшун, баъд паноҳ ба худо шун кунам. Аки кадами мара чизи бигам, мисол ма ай барои Аллоҳ боварш мекунам, бо мегум. Мисол ма и апара пешай ҳами файрод карданаш ма намешинохтам. Мақсад кадами мара чизи мега, як рӯзга як кас саволам додак. Гуфт ки ака баъд як ягонташ дурӯғ абга, ма квартирантам, хонаи худаш боша. Ма гуфтам бародар як чизай. Просто мошинда шиштем, шинохтакам. Шинохтакам. Баъд ҳамин савола дод, гуфт яке ки дурӯғат бигам. Ма гуфтам бародар, якумш ки ман рай дур мерам, время ма камай ки ма бирам ҳамсояро як соат бипурсим ҳамин квартиранта ё хонаи худаш. Мисол время ма камай барои чиз. Ма ай барои Аллоҳ ҳамон одама бовар мекунам. Акиш накишта бро бобоҷон. Чанд сум ҷамшид бобоҷон? Ина амози апа дидаст, мега 100 сомон уже ҷамъ шид. Худо баракатон бита. Хайна 100 сом ҷамъ шид. Накишта рабро бобоҷон. Тамом ҳами дар кортон боша, ҳами эфир ма накишта ку бародаро. То нам дарини хунам намерама. Хуб бародарҷоно, ман қариб карта табуким. Ман рада бибром, майда майда нишепшам бародаро ки накишта дастгирӣ кунед бачо. Хай ки одамои дастгирӣ мекунад, хай 100 сумам сумай бародаро. Ҳеч не бо ягон чиша мегира, иншолло ки амо ам сумай. Хуб бародарҷоно, ман майда майда тарафи хона ҳаракат мекунам. Ина дар кортон боша, ози ма ина чиёра ҷамъ кунам. Заряд телефони ман намедонам чанд фоиз мондагиай. 5% заряд дорам бародарҷоно. Ана ози ку 5% заряд дорад телефонам, то ҳамун хонара бара. Иншолло ки бо заряд чӣ мебинем, свет ҳаст бе проблема. Алиҷон Медиа, даами эфир ҳастӣ, ака? Э, илтимос, ака, вақти номером да занг мезанӣ, эфирам мечаспида, ки эфир даем, занг мезанӣ, эфирам часпидеса. Чанд бора уна занг задисай, худам киштесамиш, ки эфир начаспа. Бестак, акаҷони ма, я минут бестак, ами эфир мабуд кунам, баъд занг бизан номером да, гап занем. Охи, вақти эфир да мечаспа. Ина чанд бора ма жда дорам, ки кай часпиданаш чӣ мешава. Ина, бародаро, дидем. Хоб, бародарҷоно, ма да берун бурумам, экрани ма торикай, гап дига ҳичира дида наметонам. Панотон ба Худо, Худованд нигаҳбонтон боша. Дар куҷое ҳастен, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Ина ман раи сафар да мебурам, майда майда тарафи Московский, аз шаҳри Кӯлоб ба Московский ҳаракат мекунем. Видеора ждать кунед, иншоаллоҳ раҳмон, як рӯзада мебуроя, бародаро.